ассалому алайкум дӯстони азиз, апалу харакҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастед. Ирӯза видеои мо бошад тарзи 5 намуд печонидани самбусаҳои ҳам резонак, ҳам болаззат. Умедворам ки ба ҳамаи шумо маъқул мешавад. Бо тамоми нозукиёш, бо тамоми рецептош баҳри шумо пешкаш кардагиам. Марҳамат тамошо кунед. Маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад: об 1 коса, намак 1 қошуқча, тухм 1 дона, руған 3 қошуқ ва орд ба мо лозим мешавад. Орд то сахт шидани анамин зуволаи мо. Дар инҷа боша бо бисмиллоҳ кори худмона сар кардем. Андохтем дар даруни анамин коса ҳамон маҳсулотҳое ки номбар кардам. Баъд анамхел қошуқ қайти хуш рувак якҷоя мекунем то ин ки ҳамон намакҳош об шаваю. Баъд тухму руғану об ҳама як даст шавада. Баъд ю боша орда андохта як зуволаи на сахти бад, на сусти бад. Дар рафти видео шумо мебинед қадам ба қадам ки чӣ хел зувола мегирем, чӣ хел мепечонем, чӣ хел начинкаи дурушро тайёр мекунем. Ҳамаи ира дар рафти видео шумо мебинед. кӯшиш кардам ки видеоя кӯтоҳтар кунам, тезтарак дамонам, ҳам бо фаҳмотар бимонам ки барои шумо фаҳмо шаваю, ҳам дилгиркунанда набошад, дарози баъди дилгиркунандаам набошаю, кӯтоҳи саросемаам набошада. кӯшиш мекунам ки чӣ хеле ки мақсад шумо мехоҳед видеои ман дар ҳамон ҳолат бошад. чӣ хеле ки дидестен дӯстони азизам, зуволарам хеле шӯридем, ба 3 қисм тақсим кардем, яъне ки 3 зувола гирифтам ман. Дар инҷа боша алафҳои баҳорӣ ва гӯшти мурғ, грудка, баъд пиёз меравад. Ина алафҳоро айчи гирифтам духтаро. Корвон рафта будам, яке дар ароба дидам. Алафҳои баҳорӣ ҳамхе як ароба пур буд, баъд гирифтам духтаро. Дар инҷа боша зуволамона тунук кардистем. Хай тарзи зувола тунуккунира видео накардам, барое ки чанд боро дар каналам ҳаст видео кардагӣ. Баъд ҷа камтар саросима будам духтаро. Барои ҳамин тез карда кам бо видео кардам. ҷоҳои заруриш хушрӯ видео кардам, ҷоҳоеша ки мақсад и корое ки ай дасти ҳамаи ҳамин занҳои мо мебиёяд иқа ҷиддӣ баъд нагирифтам. Дар каналам чанд боро ай нол самбусаро тайёр кардагиам. шумо метавонед ки ҳамин канали мара нигоҳ кунед, чанд қадар руған меравад, чӣ намуд руған меравад, ҳамаша хушрӯ нишон додагиам. Як видео тоқа барои зуволаи самбуса кардагиам. метавонед ки тамошо кунед ё ки агар хостед дар комментария нависед, ман силкаша мемонам шумода. И намедонам чандумин бора ки ман зуволаи ҳамин самбусаро нишон метиҳам, самбусаро печонданашро нишон метиҳам. И каратам ки тайёр кардам, барои шумоам хел нишон додам. Зуволаро бинед чӣ хел қабатош маълумай. чӣ хеле ки гуфтам ҳам хел тайёр кунед. Агарам хел самбусаҳои шуморо беҳтарин мебиёяд, қабатош маълум мешавад. чӣ хеле ки хай дидестен, мо 2 намуд начинка тайёр кардем, ҳам ба гӯшти мурғ, ҳам ба алафҳои баҳорӣ. дар инҷа боша зира, мурч, намак, ҳамин чизоша кардам, бо барои шумо навор кардам. ман ягон чизи зиёдатӣ намекунам духтаро. дар алафӣ як худи мурч мекунам, намак тамом, ана камтарак руған мекунам. дар фаршиш боша ҳамин гӯшт агар истифода барам, дар вай зираам истифода мекунам. Дар алафӣ зира намеандозам духтаро. агар шумо хоҳиш дошта бошед, метавонед ки истифода кунед. дар инҷа боша хел зуволаро тунук кардистем духтаро. нигаҳ кунед чӣ хеле ки тунук кардистам, ҳам хел тунук кунед, қабатош маълум мешавад. бисёр нависесен дар комментария ки ай мо маълум намешавад, ай шумо маълум мешававу ай мо намешавад. духтаро чӣ хеле ки нишон додистам, агар ҳамин хел кунед, боварӣ дорам ки ҳам хел ранги нима мебиёяд. хай ҳо якум дуюм бор мумкин хай нағзи бад набиёяд, лекин баъд даст омӯхта мешавад, дигар ба айни мараам хушрӯ мекунед шумо духтаро. барои ҳамин зиқ нашавед. як бор ки безебо ман, шумо роҳ афтода нашавенда. бавле духтаракҳо мепурсен ки зувола дар чӣ намуди руған андохтем. ҳарчанд ки ман чанд видеоам дошта бошам, бо ин савол мешавад. ҳолӣ руғани гов меандозам, руғани алейна якҷоя мекунам, ҳардуша як ба як небо руғани гова зиёдтар меандозем.
агар ки мақсад 2 пиёла, агар ки чӣ андозем, 2 пиёла рӯғани алейна андозем, агар 2,5 пиёла рӯғани гов меандозем. камтар рӯғани говша зиёдтар меандозем. фикр мекунам ки осон када фаҳмондум барои рӯғаншам. агар бисёри баъд агар ки нофаҳмо боша, дар комментария нависен. Чӣ хеле ки гуфтум, ман силкаи ки полни як видео фақат зуволаи самбуса тайёр кардагиам бо тамоми нозикиёш ҳамора барои шумо нишон медиҳам. Ина духтарон деҷа аку зуволаҳомона мепечонем. 5 намуд печондагиам, ҳамаша хеле нишон додагиам. иҷода боша ами секунҷае ки ҳамаи мо мепечонем, ҳамон намуд мепечонем. ана баъди боша турецкӣ мепечонем. осон када, наздик када, хеле хушрӯ нишон додагиам духтаро. Я бинед бо чӣ хеле наздик кардам ки хушрӯ бутова. Инам хеле ба фикрам ки дар видео хушрӯ нишон додистам. қат мекуненам хел. Аммо чилики калонитона дар байнаш мемонед ки чӣ нашава. Бас сахт биҷиқен. Ина нигаҳ кунед. хушрӯвак тайёр шид. боварӣ дорам ки осон када нишон додагиам шумода маъқул мешава. Ана иша духтаро чӣ мекунем? Капля ҳастаку аммо мекунем. Я нимшаранги аммо турецкӣ мепечонем. Ана и як ними дигаша нигаҳ кунем ки дарозак мемонем, баъд хеле маҳкам мекунем ша. Кадоме ки мақсад метавона ами самбусара печонданоша метавона. Машааллоҳ дастакотон дарда набина. мақсад ин видеои ман иққадр нозук када фаҳмонданаш барои ҳамо духтаракое ҳаста ки дар комментариҳо дар WhatsApp зиёд хоҳиш мекунанд ки апаҷон мо наметавонем нишон тиҳем, мегӯм видеош аст бо нишон тиҳем мегӯянд. Мақсад барои ҳамвоя шахсое ки мақсад метавонанд ва ёда осонак метава ранги чӣ хеле ки худамам ки метавонам дар назарам осон метава. барои ҳама духтаракое ҳаста ки шумо метавонистагиҳо мотиватсия бигиред, аву хоҳаракое ки наметавонанд ёд мегиранд. инам хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳо, барои лайк, комментария, барои подписатсия, барои ки канали мада ҳастену маро дӯст медорем. манам шуморо дӯст медорам. комментариҳои беҳтаринтонро мехонам. кӯшиш карда дарҳол ҷавоб метиҳам. беҳад дуоҳои беҳтарин метиҳед. ман ай ҳамин канали кушодагим ҳазорон ҳазор розӣ ҳастам барое ки ин қадар дуои нек барои худам ҷамъоварӣ кардам. барои ӯ дунёра бениҳоят хурсандам барое ки канал кушодаму анам хеле сабаб шудаму як хоҳарак ки ман як чизак меомӯзаву ё ки мотиватсия мегираю дар ҳаққи ман як дуои нек мерава. инами қае ки дар моҳи шарифи рамазон шумо дуоҳои беҳтарин доден, дуоҳои нек доден, ин қадар суханои беҳтарин нависиден. ҳамаи дӯстони азиз, мумкин як хел инсоно ҳоле бигӯянд ки чӣ буда, як комментария буда бигӯянд, намедонам. ҳоле мумкин бигӯянд ки чида барои як комментария хеле гап мезананд. Не, ман ӯ рӯз дар WhatsApp статусам даям мондум. комментариҳои беҳтарин нависдагитонро навистам поён ништа ки шояд дар назари шумо чизи оддӣ бошад, лекин ин суханҳои нек, дуоҳои беҳтарин ба даҳани рӯзаву тоату ибодат гуфта шудагиа ва нависта шудагиа. аллоҳ таоло дуоҳои ай таҳти дил ё ин ки дуоҳое ки ба даҳани ба рӯзаву намозу нависта мешава ё гуфта мешава ҳатман иҷобат мегардонад. ман боварии комил дорам ба ин. барои ҳамин духтарон ҳазор раҳмати калон, ҳаматонро дӯст медорам. намедонам ин надории хидмат чӣ хеб расонам ки дар ин моҳи бузург ин қадар савоб ман ҷамъоварӣ кардам барои худам. бениҳоят хурсандам. ва духтаро ин самбусаҳако дар як озмуни дастони моҳир иштирок карданд. барои ҳамин махсус барои ҳамо карда шудаги буд. баъд инаи таваққе ки ҳозир майда кардам, ин барои хӯрдани оила буд.
هم مرغی بوده هم علفی. اینم خیلی دوستان عزیز ما، فکر میکنم که ویدیو ما را آهسته آهسته به انجام میرسه. همه تنفس برای الله دوست میدارم. آمده عید شریف رمضان به همتون مبارک باشه. بگذارم که خانه همه شما پر فیض و برکت باشه، همه به آرزوهاش برسه. همتون دوست میدارم. به رفتن رمضان البته که غمگین هستیم، خیلی پیش عیده. خیر دوستان عزیز، تا ویدیو آینده.